салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. Хамес Родригес ба Аврупо баргашт, вале на ба топ 5 Аврупо, балки ба чемпионати Юнон. дастаи Олимпиакос ки қаблан ҳамчунин Марселоро аз дастаи Реал оварда буд, боз барои пурқувват намудани ҳаят ҳамчунин Хамес Родригесро аз дастаи Ал-Раян ба даста овард. Инро инсайдери машҳури футболӣ Фабрицио Романо расонаӣ кард ва қайд намуд ки барои ин футболбоз ҳамчунин дастаҳои дигар аз МЛС талош мекарданд, вале дар ниҳоят дастаи Олимпиакос ба гирифтани ин футболбоз муяссар гардид ва ҳаминак Хамес дар чемпионати Юнон аст. 7 лигаи чемпионҳо дар ҳаят як дастаи юнонӣ. Чанда пеш хабарҳо пайдо шуданд ки Хамес бо дастаи Ал-Раян нисбати кадом як мавзӯъ ба мувофиқа нарасиданд ва ҳамин тавр шартномаи ҳамкориро қатъ намуданд. моҳи июл хабарҳо пайдо шуданд ки дастаи Рома барои пурқувват намудани хатти ним ҳимоя мехоҳанд Хамес Родригесро харидорӣ намоянд. аммо гуркҳои Италия ба ивази колумбиягӣ рақами 10 дигар Пауло Дибаларо хариданд. карьераи Хамес Родригес мисли санги осиё шуд. аз ин су усу рафтан сару калобааш чарх зад. Манчестер Юнайтед дар даври гурӯҳии Лигаи Аврупо дастаи Шерифи Молдоваро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард ва Криштиану Роналду аввалин голи худро дар ин мусобиқа ба ҳадаф расонид. акнун мухлисони Роналду метавонанд озодона мухлисони Мессиро ба қавле мот намоянд. Месси ба ҳамин ба қавле футболбози нобиға буданаш ҳоло ягон гол дар Лигаи Аврупо надорад. пеш аз бозӣ бо Шериф мухлисон шоҳиди як инсонгарӣ аз ҷониби футболбози португалӣ шуданд. вақте Роналду ба аҳли дастаи МЮ дохили майдон мешуданд, як писараки хурдсол дар там пироҳани Роналду ба сӯи футболбоз медавид ва муҳофизон садди роҳи ӯ гардиданд. аммо худи португалӣ муҳофизонро иҷоза дод ки писаракро озод кунанд. ҳамин тавр Роналду дасти ин бачаякро гирифта роҳ мерафт ва кулли одамон ин амали футболбозро боиси таҳсин хонданд. аммо баръакси рафтори футболбозро низ дар ин бозӣ журналистон ёфтанд. вақте Криштиану дар вақти танаффус вориди утоқи либоси баскунӣ мешуд, як духтараки масъули ёрии таъҷилӣ дар майдон мехост бо Криштиану акс бигирад ва ба ҳамин қасд аз пеши роҳи футболбоз баромад. аммо медонед Роналду чӣ кор кард? ӯро бо дасташ яксу кард ва ба роҳи худ идома дод. ҳатто рӯи он духтарро нигоҳ накард. ана ин амали Криштиану ҳамакнун қалби хетерҳояшро шод кард ва зидди ӯ дар шабакаҳои маҷозӣ суханони қабеҳу олудаи таҳқир менависанд. аммо агар ба чеҳраи он духтар хуб назар кунӣ, воқеан амали футболбоз нафрати касро бедор мекунад. ҳоло ки ситораанд, бо одамон акс намегиранд. боварӣ дорам баъди 10-15 сол касе суроғашон намекунад. боз мавзӯи нажодпарастӣ дар фазои футбол. ин навбат ҳам боварӣ дорам шуру ғавғо ба миён меояд. хулас Винисиус Жуниор дар рафти бозӣ бо дастаи Малёрка ки ба задани гол даст ёфта буд, вақти истиқболгирӣ назди дастгоҳи наворбардорӣ рақс кард ва ин рақси ӯ ҳоло вирди забони журналистону мухлисон чарх мезанад. президенти ассотсиатсияи агентҳои варзишии Испания Педро Браво дар эфири телевизиони Эл Чирингито рақсидани Винисиусро ба рақси ҳамдуна ё худ маймун баробар кард ки ҳоло сару садоҳои зиёдеро ба миён овардааст. ӯ гуфтааст ки агар ту мехоҳӣ рақсидан, пас ба майдони рақс рав. инҷо ту бояд футболбозонро эҳтиром гузорӣ ва худро мисли маймун нишон надиҳӣ. ин гуфтаҳои президенти ба қавли агентҳо чӣ гунае гуфтем сару садоҳои зиёде ба миён овард. ин аст ки бар замми мухлисони футболу расонаҳои хабарӣ ҳамчунин футболбози дастаи ПСЖ Неймар низ ба дастгирии ҳамдастааш дар мунтахаб баромад ва бар зидди президенти мазкур гуфт ки Винисиус бозӣ кун, рақс кун ва ҳар чизе дилат мехоҳад ҳамонро анҷом деҳ. хушбахтам ки ту чунин корҳо мекунӣ. фақат ба пеш баъди голи навбатӣ мо якҷоя рақс мекунем, навиштааст Неймар. боз хабарҳо пайдо шуданд ки дар ҳамин бозӣ ҳамчунин сармураббии дастаи Малёрка футболбозонашро гуфтааст ки Винисиусро бизанед ва пойҳояшро шиканед. вақте ин гапи мураббӣ ба гӯши Винисиус расидааст, ӯ ба сифати қасдгирӣ ҳар лаҳза дар майдон барои асабӣ кардан футболбозони Малёркаро мегуфтааст ки боварӣ доред ки ғолиб мешавед. ӯ ҳар лаҳза ин гапро мегуфту писхан мезад ва футболбозони Реал ахиран Винисиусро ба қавле насиҳат карданд ки дигар ба асаби ҳарифон бозӣ накунад. одамон вақте бар зидди кас чунин суханҳо мегӯянд ки ту аз онҳо беҳтар бозӣ мекунӣ. чӣ хел аст вақти бозӣ ҷуръат аз ту зур бозӣ мекунад?
پیراهنی که بسکتبالباز دستان دسته چیکاگو مایکل جردن در اولین دبیوت فینالیش در مرحله NBA سال 1998 باور کرده بود با فروش گذاشته شد و با نرخ رکوردی فروخته گردید. این بازی مقابل دسته یوتی بود و پیراهن باشد در مزایده 120 با نرخ 10.1 میلیون دلار علاقه فروخته شد. این واقعا نرخ رکوردی در همه مول‌های فروخته شده برای خاطرات تا این زمان می باشد. رکورد قبلی ماه می همین سال گذاشته شده بود که اون وقت پیراهن دیگو مارادونا را فروخته بودند و باید قید نماییم که همون پیراهن مارادونا را فروختند که فوتبالباز با اون پیراهن گل تاریخی را توسط دستش زده بود و خود پیراهن با نرخ 9.28 میلیون دلار با فروش رفت. سال 2021 یک پیراهن بسکتبالباز دیگر انقدرش فوتبال که کوبی براینت با نرخ 3.69 میلیون دلار با فروش گذاشته شده بود و این در پس منظر مرگ نابهنگام بسکتبالباز در یک سقوط چرخبال بود. فهمیدید که گپ سر کدام یک متاع نمی رود؟ ما همچنین پیراهن خیلی زیاد داریم. گپ سر اهمیت اون می رود. با همین تمام، تا دیدار، خیر.